ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарону хоҳарон. Рӯзи саиди ҷумъа муборак бошад. Имрӯз ҷумъа 1 сентябр, рӯзи дониш муборак. $100 баробар ба 1096 сомониву 22 дирам ва ҳамчунин 100 евро баробар ба 1191 сомониву 26 дирамро ташкил мекунад. дӯстони азиз, илтимос аз шумо, ҳамон лайки шумо ҳам дар кор нест, подписатсияи шумо ҳам дар кор нест. Фақат аз шумо илтимос ки барои ҳамин андаке меҳнати мо ҳақоратҳои беҳуда накунед. Ман медонам ӯ ҳақоратҳои шумо сари шуморо мехӯрад, лекин беҳуда барои худтон гуноҳ нагиред. 1000 рубл баробар ба 113 сомониву 80 дирам. охир мо мехоҳем ки ҳамин рубл боло шавад, курс боло шавад, то ки ҳам меҳнатҳои мо мақсад беҳуда наравам. Мо ният кардесем, дуо кардесем, аммо дар баъзи шумо ҳаст мақсад аз 20,000 ки моро тамошо мекунед, дар байни шумо 10-15 нафар фақат ҳақоратҳоро медонанд. халос, худованд ҳидояташон кунад. бар шумо саломатии хоҳон ҳастам. рӯзи саиди ҷумъа бар ҳамаи шумо боз як бори дигар муборак бошад. дӯстони азиз, фақат илтимос аз шумо ҳамин аст ки ҳақорат накунед.